толорҳои холӣ аз тамошобин, нигораҳо ва раҳнамоҳои мунтазири бинанда саҳнаи замони пандемияи коронавирус дар осорхонаи миллии Тоҷикистон аст. масъулон барои ҷуброни ин холигӣ сайри маҷозии нигораҳо ва осори таърихии осорхонаи миллиро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба роҳ бароварданд. шарҳи нигораҳо бо 5 забон тоҷикӣ, русӣ, англисӣ, чинӣ ва арабӣ дар наворҳои видеоӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашру таблиғ мешавад. таҳлили ин наворҳои ворид гардида гувоҳӣ аз он медиҳанд, ки бештар мардум дар шабакаи иҷтимоии фейсбук фаъол буда, ҳар як наворе ки аз ҷониби осорхонаи миллии Тоҷикистон пешниҳоди тамошобинон гардонида мешавад, камтаринаш 80 ва бештаринаш ки аз ҳама зиёд бошад, ин 5850 тамошобинро касб карданд, ки албатта дар баробари тамошобинони дохилӣ, тамошобинони хориҷӣ низ мебошад. ҳар бахши таърихии осорхона дар наворҳои то 10 дақиқаӣ шарҳу қисса мешавад. нигораҳо низ яке пайи ҳам рӯйнавор меоянд. масъулон мегӯянд, дар замони пандемияи коронавирус барои мардуми ботаваҷҷӯҳ ба осори таърихӣ ҳам аз хориҷ ва ҳам аз дохили кишвар имкони хубе барои дарёфти маълумот ва тамошои нигораҳои осорхонаи миллии Тоҷикистон аст. ما تماشابین خود را به همین یعنی که با همین تاریخ بوی تاجیکستان یعنی ما نقل می‌نماییم و می‌خواهیم که از همین چیز قفا نمانند و آدمانی که همون توریستانی که می‌خواهند که باز به تاجیکستان آمدن گیرند، یعنی که باز همون تاریخ ما رو می‌بینند و باز همون خواهششون زیادتر می‌شود که به دولت ما سفر کنند. сайёҳоне ки аз осорхонаҳои бузурги дунё дидаанд, таъсиси сайри маҷозии нигораву ганҷинаҳои таърихиро истиқбол мекунанд, вале мегӯянд, ин иқдом чорае аз бечорагӣ дар замони пандемияи коронавирус аст. ба қавли онҳо, пешниҳоди сайри маҷозӣ ҳатто дар қолаби CD амри зарурӣ барои осорхонаҳои Тоҷикистон аст. Например, я в Питере вырос, я там много музеев посетил, Эрмитаж, там, да, русский музей. مثلا من در پیتر بزرگ شدم. در آنجا آثارخانه های زیادی را تماشا کردم. آنجا ارمیتراژ است، روسکی موزه هست، سارسکی سلو هست. آنجا سیر مجازی در قالب CD دارند. ولی این جالب نیست. جالب آن است که وقتی زنده با چشمانی خود می‌بینی. از این رو من هر گونه آنلاین نمایش ها را دوست نمی‌دارم. Поэтому я не особо любитель онлайн всяких этих. соли гузашта бештар аз 100 000 нафар осорхонаи миллии Тоҷикистонро тамошо карданд. бо иллати пандемияи коронавирус дар 6 моҳи соли ҷорӣ каме бештар аз 3000 нафар меҳмони осорхонаи миллии Тоҷикистон буданд. тамошобинони аслии хориҷии осорхонаи миллии Тоҷикистон русҳо, чиноиҳо ва амрикоиҳо ба шумор мераванд.